дар ҷумҳурии тоҷикистон барои мубориза бо коррупсия ва пешгирии ин падидаи номатлуб дар замони собиқисрорӣ се санади барномавӣ аз ҷумла стратегияи мубориза бо коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2008-2012, стратегияи муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 ва стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 қабул шуданд. ба таъкиди коршиносон, ҳадафи асосии стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ба вуҷуд овардани фазои зидди коррупсионӣ, баланд бароштани маърифату фарҳанги зидди коррупсионии шаҳрвандон, бартараф намудани сабабу шароити ба коррупсия мусоидаткунанда ва дар маҷмӯъ муқовимат бо ин зуҳуроти номатлуб мебошад. маълум аст, ки коррупсия аз зуҳуротҳои номатлуб ба ҳисоб рафта, барои решакан намудани он дар ҷомеа, баланд бароштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон ва амалӣ намудани сиёсати давлату ҳукумат дар самти муқовимат бо коррупсия аз ҷониби раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд тадбирҳои судманд андешида шудааст. дар ин замина дар шаҳри Бӯстон мулоқот баргузор гардида гуфта шуд, ки ҷиноятҳои коррупсионӣ асоси давлату давлатдорӣ фаъолияти мӯътадили мақомоти давлатиро халалдор мекунад ва ба раванди рушди иҷтимоию иқтисодӣ, ахлоқу афкори ҷамъият ва дигар паҳлӯҳои ҳаёти ҷомеа таъсири манфӣ мерасонад. ба таъкиди намояндаи раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд, мубориза бо ҷиноятҳои хусусияти коррупсионӣ дошта аз ҳама фаъолияти дастаҷамонаро талаб мекунад, зеро зуҳуроти коррупсия дар ҷомеа ба пешрафти тамоми самту соҳаҳо монеа эҷод намуда, боиси коста гардидани боварӣ ба шохаҳои ҳокимияти давлатӣ ва дигар ташкилоту идораҳо мешавад. аз ин хотир дар Тоҷикистон баҳри пешгирии амалҳои коррупсионӣ тадбирҳои муҳиму судманд амалӣ гардида истоданд. гуфта шуд, ки дар доираи нақша чорабиниҳо намояндагони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд бо намояндагони соҳаҳои мухталиф суҳбату мулоқот анҷом дода корҳои фаҳмонадиҳиро дар ҷомеа пурзур намуданд. ҳадаф пеш аз ҳама баланд бароштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон, саҳм гузоштан дар пешгирии падидаҳои номатлуб бахусус коррупсия маънидод мегардад.